Ҳамон бигӯед, ако, михе хонангиҳо келин ёфта мондан, ман ба ҳамон бигӯед, баъди як маҳ тӯй, ама пештон бондам, ако, як маслиҳат мепурсидагӣ будам. Ҳамин ҳама пеш аз зан гирифтан пеш ман маслиҳат мебиёд. Ако, ман 25 солеси, зан гирифтаги, хонадор. Ҳамон. Гург гӯям мешавад мана. Барои ҳамунда, ако, як омдам маслиҳаттон пурсам. Гӯш кун, ман туя якта маслиҳат метиҳам, ин маслиҳата айдат наброр, ин тамоми умрат ба даркор мешавад. Ҳам ту зан гифтӣ, ҳам ту якум шаб хона даромадӣ ку, почакаша ҳама хел зер кун, ки фаҳмад, ки ким инҷанда мардаки хона. Ӯ гапи мардак гап шуданаш даркор, фаҳмдӣ? Ҳами кай ки хонат ба надароӣ, завтрак, обед, ужин бояд тайёр бошад, пасудову шуштагӣ бошад. Ҳамун як бора обед, завтрак, ужин соати 1 шаба биёмам. Тамом. Шуштагӣ бошад. Ӯ сиёсатата нишон Шуд, дода. Ако, ҳамун ман ҳам ту нигоҳ кунам, чӣ хел, ако? Зӯр, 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 ҷонашба, молодец, ученик. Гап нест, ако, раҳмат, маслиҳатотон ба раҳмат, ако. Мебахш, телефон шуд. Алло, ҳа, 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 не, ма, ҳа, ман кӯчанде. Не, илтимос, илтимос, асабатонро вайрон накунед, гапҳои пасту баланд назанед. Ман ҳамаша кадам, гуфтам ку, ҳамаша вақташ ба кадагӣ. Занак, илтимос, ман бачаҳо ҳамаша аз садик овардам. Ҳа, не, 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 пасудеӣ нашавед, пасудеӣ нашавед, ҳозир ман худам рафта мешавам. Ҳа, ҳа, ужин ба зе кунам, макарон. Ҳа, хуб, ҳа, хуб, майлаш, майлаш, ҳозир мерам, майлаш. Сони, укоҷон, гӯш кун, ба ногу хонадомод нашав, фаҳмидиам? Хай, а бо якта чизе гап: агар хонадомод мешудик бошӣ, ин гапҳои ман гуфтагӣ ҳамаша айдат кунам.